Бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. Алҳамду лиллаҳи роббил оламин, вассалату вассаламу ала ашрафил анбияи вал мурсалин, набийина Муҳаммад ва ала олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин. Аммо баъд. Ҳофиз Абу Исҳоқ Албирӣ раҳматуллоҳи алайҳ дар манзумаи Тоияи худ дар байти 77 гуфтанд, ки ва тушфиқу лилмусирри алал маосӣ ва тарҳамуҳу ва нафсака ма раҳимта. То инҷо мусанниф то байти 60 Абубакрро насиҳат карданд ва аз байти 61 то инҷо аз номи Абубакр худро насиҳат карда истоданд, аз забони Абубакр. Гӯё Абубакр баъди насиҳати имоми Илбирӣ ба имом ҷавоб гардонда истодааст, яъне устодро насиҳат дорад. Мегӯяд, ки ва тушфиқу лилмусирри алал маосӣ, эй устод, шумо тушфиқу шафқат мекунед, меҳрубонӣ мекунед, метарсед бар он одаме, ки бар гуноҳ мусир аст. Мусир бардавом, гуноҳи кабираро бардавом мекунад ё гуноҳи сағираро бардавом мекунад. Мусиррун бардавом гуноҳкунанда. Ба он шахсе, ки бардавом гуноҳ мекунад, шафқат мекунед. Ва тушфиқу лилмусирри алал маосӣ, шумо шафқат мекунед, меҳрубонӣ мекунед ба он касе, ки дар гуноҳҳо бардавом аст. Ва тарҳамуҳу, ба ӯ меҳрубонӣ мекунӣ. Ва нафсака ма раҳимта, нафси худро раҳм намекунӣ. Вақте ки бузургон шахсеро медиданд, ки дар гуноҳ аст, ба ӯ раҳм мекарданд. Аҳмадуллоҳа алал офия. Чӣ хеле ки аз ҳазрати Исо омадааст, ки иннама ннасу раҷулани, мардум ба ду гурӯҳ тақсим мешавад: муафан ва мубталан, мардуми дар офият, сиҳат, саломат ва онҳое, ки ба бало гирифтор шуданд. Фарҳаму аҳлал балаи ваҳмадуллоҳа алал офия, шумо аҳли балоро раҳм кунед. Ваҳмадуллоҳа алал офия, ба офияте, ки Аллоҳ таоло ба шумо додааст, Аллоҳро ҳамд гӯед. Яъне одамҳо ба ду қисм тақсим мешавад воқеан. Як гурӯҳ одамҳо ба мусибату ба бало гирифтор шуда одамҳо ҳастанд, як гурӯҳ одамҳо дар амнияту дар офият ҳастанд, сиҳат, саломат, мушкилӣ надоранд. Гуфтанд, ки фарҳаму аҳлал бала, аҳли балоро ки дидед, онҳоро раҳм кунед, меҳрубонӣ кунед. Ваҳмадуллоҳа алал офия, ба он офияте, ки Аллоҳ таоло шуморо додааст, яъне ҳамин балое, ки ба ҳамин одам додааст, ба шумо надодааст, ҳамд гӯед, ба ҷои ин ки вай айб кунед. Як одаме дидед, ки Аллоҳ таоло дасту поҳоша шикастааст, чашмаша нобино кардааст, забонаша гум кардааст, чашмоша нобино кардааст, масалан, гӯшаша кар кардааст, ё дидед, ки ба маводи мухаддир ғулом шудааст ё ба арақнӯшӣ ғулом шудааст, вобаста шудааст, наметавонад дига ин гуноҳҳоро тарк кунад. Инҳо аҳли бало ҳастанд, шумо онҳоро раҳм кунед ва ба он офияте, ки Аллоҳ таоло шуморо аз он наҷот додааст, шукр кунед. Чӣ хеле ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадис гуфтанд, ки касе ки шахси мубталоро бинаду гӯяд, ки алҳамду лиллаҳи аллази афани мимма бталака биҳи ва фаддалани ала кафирин мимман халақа тафдила, ҳамд ба он Аллоҳе, ки маро аз он мусибате, ки туро гирифтор кардааст, маро пок нигоҳ доштааст, маро саломат нигоҳ доштааст, ҳамд ба он Аллоҳ, агар касе гӯяд, то охири умраш ба ҳамин бало гирифтор намешавад. Аммо агар масхара кунад, намемурад, магарам ба ҳамин бало гирифтор мешавад. Ман айяра ахоҳу бидамбин лам ямут ҳатта яъмала, касе ки як бародараша бо айбе, бо гуноҳе масхара кунад, намемурад, магар ҳамон гуноҳро иҷро мекунад. Хулоса, вақте ки инсон як одамеро мебинад, ки ба бало гирифтор аст, хоҳ ба балои моддию ҳиссӣ, хоҳ ба балои маънавӣ, ки гуноҳу динӣ ҳаст, бояд ба ӯ раҳм кунад. Мегӯянд, ки ту ба одаме, ки дар гуноҳ бардавом аст, раҳм мекунию ва Ва нафсака ма раҳимта, ба нафси худат раҳм намекунӣ, худат гуноҳ мекунӣ, мегӯянд. Ба дигарҳо раҳм мекунӣ, худро фаромӯш мекунӣ. Яъне инҷо мусанниф худро аз забони Абӯбакр насиҳат карда истодаанд ва баъзе гузаштагони мо мусулмонҳо як инсон агар барояшон ё дар ҳаққашон зулм кунад, ба ӯ раҳм мекарданд. Дар ҳамон ҳолат азоби Аллоҳи таъоло бар болои ӯ фикр карда ба ӯ раҳм мекарданд. Ба шахси золим ки мақсад меҳрубонӣ мекарданд, ки ҳоло инро Аллоҳи таъоло ҷазо медиҳад, гуфта раҳм мекарданд дар айни зулмаш ҳам. Асло Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам унсур ахока золиман ав мазлуман гуфтанд. Бародаратро ёрӣ деҳ, хоҳ золим бошад, хоҳ мазлум. Саҳобаҳо пурсиданд, ки ё Расулуллоҳ, мазлумро ёрӣ мекунем, яъне дифоъ мекунем, нусрат медиҳем, тарафгирӣ мекунем, аммо золимро чӣ гуна ёрӣ диҳем? Гуфтанд, ки аз дасти золим бигиред. Ана ҳамин аз дасти золим нагирифтан буд. Гуноҳи золимро бар рӯяш нагуфтан буд, ки имрӯз дигар мардум бар болои золим забон кушода наметавонанд. Ин аст риоят накардани амрҳои шариат. Ин аст амал накардан ба суннати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ин аст шахсе ки сазовори мадҳу ситоиш нест, бар дурӯғ мадҳу ситоиш кардан, ҳол он ки шахс сазовор бошад ҳам бар рӯяш инсон бояд мадҳу ситоиш нагӯяд. Ва тушфиқу лилмусирри алал маъосӣ ва тарҳамуҳу ва нафсака ма раҳимта. Бар шахсе ки дар гуноҳ бардавом аст шафқат мекунӣ, дилсӯзӣ мекунӣ, ва тарҳамуҳу, меҳрубонӣ мекунӣ ва нафси худро раҳм накардӣ. Раҷаътал қаҳқара ва хабатта ашван лаъамрука лав васалта ламā раҷаъта. Раҷаътал қаҳқара, ба қафо баргаштӣ. Қаҳқара ба қафо нигоҳ накарда, ё инки агарчи ба қафо нигоҳ кунедам, яъне ба қафо роҳ гаштанро мегӯянд. Шаклатон ба пеш рӯй овардагӣ ҳастед, лекин ба қафо роҳ мегардед. Инро қаҳқара мегӯянд. Дар назди баъзе подшоҳон мардум бо рӯяшон медаромаданд, бо ҳамин хел баромада мерафтанд. Ҳамчун бузургдошт. Раҷаътал қаҳқара, ба қафо баргаштӣ, ва хабатта ашван. Вақте ки ба қафо бармегардӣ, охир намебинӣ роҳа. Хабатта ашван, хабтал ашво мегӯянд арабҳо. Аслаш шутуре ки дар чашмаш заифӣ ҳаст, чашмаш хуб намебинад, гоҳо қадамҳои худро аз сабаби он ки чашмаш заиф аст дар болои санг ва дар болои озият ва хор гузоштан мегирад. Бидуни биноӣ. Гуфтанд ки ту ба қафо баргаштӣ, яъне ба пеш барои тоат ва ибодат пешравӣ накардӣ ва танбалӣ карда ба қафо гашта истодаӣ ва инчунин хабтал ашво қадам мемонӣ, яъне қадамҳоятро нодида ба ҳар куҷое ки дуруст омад гузоштан мегирӣ. Лаъамрука лав васалта ламā раҷаъта. Лаъамрука дар байти пешина омада буд, каме шарҳ гуфтем ки лафзи мушкил аст. Баъзеҳо гуфтанд ки дар қасам иҷро карданаш нодуруст аст, баъзеҳо гуфтанд хайр дуруст аст. Хулоса ихтилоф аст. Лаъамрук асли тарҷумаи луғавиш қасам ба умрат. Лав васалта ламā раҷаъта. Агар мерасидӣ ба ҳақ бар намегаштӣ. Бинобар ин баъзе одамҳое ки муртад шуданд, насаллоҳ саламата вал офия, баъзе уламо мегӯянд ки улоика ма васалу ва лав васалу ма раҷаъу. Онҳо ба ҳақиқат нарасиданд, ё инки имон ба дохили қалби онҳо надаромада буд. Агар мерасиданд ма раҷаъу, ҳаргиз касе ки дини муқаддаси исломро ба пуррагӣ шинохт ҳаргиз аз ин дин рӯй намегардонад, балки метарсад. Чӣ хеле ки пайғамбарҳо дуо мекарданд, таваффани муслиман, Парвардигоро маро аз ин дунё мусалмон вафот кунон. Ла тузиғ қулубана баъда из ҳадайтана, қалби моро гумроҳ накун баъд инки моро ҳидоят кардӣ. Ё муқаллибал қулуби саббит қалби ала диник. Ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дуо мекарданд, ки эй зоте ки қалбҳо дар дасти туст, ба ҳар тарафе ки хоҳӣ мегардонӣ, қалби маро собит дар динат бигардон. То инсон кофир шуданро бад набинад, ҳаловати имонро намечашад. Чӣ хеле ки дар Саҳеҳи Бухорӣ омадааст, ки се хислате ҳаст, ки дар кадом инсон он се хислат ёфт шавад, ҳаловати имонро мечашад. Яке аз он се хислатҳо ин ки баъд аз инки исломро қабул кард, кофир шуданро бад мебинад, чӣ хеле ки ба оташ даромаданро бад мебинад. Баъд гуфтанд, ки لو وصلت لما رجعت, агар ту ба ҳақиқати дини муқаддаси ислом, ба лаззат ва тоат ва ибодат мерасидӣ, ҳаргоҳ ҳеҷгоҳ ба қафо қадам намезадӣ, ба қафо намегаштӣ. Баъд аз он гуфтанд, ки ولو وافيت ربك دون ذنب ونوقشت الحساب إذا هلكت. Агар وافيت яъне قابلت, агар Аллоҳ таолоро рӯзи қиёмат бидуни ذنب вохӯрӣ, бегуноҳ вохӯрӣ, мақсад ба гуноҳҳоят тавба карда бошӣ, бо гуноҳи кам Аллоҳ таолоро вохӯрию ба ҳамон гуноҳҳоятам тавба карда бошию бегуноҳ вохӯрӣ, ونوقشت الحساب, лекин نوقشت الحساب, ҳисобу китоб карда шавӣ, муноқаша карда шавӣ, إذا هلكت, ин хел бошад, ҳалок мешӣ. Вой бар ҳоли ту! Ин тавр бошад, агар Аллоҳ таоло туро муноқаша кунад, муноқаша яъне гуноҳҳоятро зикр кунад, фалон рӯз фалон гуноҳро кардӣ гуфта ба ту зикр кунад, إذا هلكت, ин дар ин сурат ту ҳалок мешавӣ. Чӣ хеле ки дар ҳадиси Оиша رضي الله عنها омадааст, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки من حوسب يوم القيامة عذب, касе рӯзи қиёмат ҳисобу китоб карда шавад, азоб дода мешавад. Бинобар ин Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки дар байни уммати ман 70 000 шахсиятҳо ҳаст, ки беҳисобу китоб ҷаннат ба медарояд, ҳисобу китоб намешавад, рост ҷаннат медарояд. من حوسب, касе ки ҳисобу китоб карда шавад, عذب, азоб дода мешавад. Бубинед, шуморо агар ягон мақомот фарёд кунад, даъват кунад ба утоқи кориш, аллакай шумо дар азоб ҳастед. Аз ҳамин вақти занги телефониш ё аз вақте ки омада шуморо даъват кард, дар азоб ҳастед, ҳоло ҳеҷ чӣ накардааст. Меред, суолу ҷавоб мекунад, то аз ҳамон ҷо баромадану сиҳат саломат баромадани шумо дар азоб ҳастед. Ин як махлуқ аст. Вақте ки банда дар пешгоҳи Парвардигори олам рост меистад, даҳшати рӯзи қиёмат чунон вазнин аст, ки дар ибтидои сураи Ҳаҷ Аллоҳ таоло гуфт, ки يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم, эй мардум, аз Парвардигоратон битарсед, ки залзалаи рӯзи қиёмат чизи бузург аст, гуфт. Ва бузурги Аллоҳ таоло чизи оддӣ нест. Вақте ки Аллоҳ таоло бузург гуфт, вай бузург аст. Залзалаи рӯзи қиёмат бузург аст, гуфт. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت, рӯзи қиёмат рӯзест, ки ҳар як соҳиби ҳамл ҳамли худро мепартод, хо зан аст, хо ҳайвони модина ҳаст. Аз ваҳшату даҳшати он рӯзи қиёмат занҳо ҳамли худро мепартояд. Соли 2011 буд, як залзалае шуд дар диёри мо. Рӯз рӯзи панҷшанбе буд, шаби панҷшанбе буд. Ман хутбаи ҷумъа тайёр мекардам дар дигар мавзӯъ, ки бениҳоят залзала, яъне заминларза сахт шуд, то ҳамин дараҷа, ки мардум ба берун баромаданд аз тарси залзала. Баъд вақте ки ором шуд, даромадаму хутбаи ҷумъаро пӯшидаму хутбаи ҷумъа оиди залзала кушодам, яъне мавзӯи нав интихоб кардам, ки ин ҷумъа дар бораи залзала гап мезанем. Ва то рӯзи ҷумъа он одамҳое ки муроҷиат кард ба масъалаи афтидани ҳамли занҳояшон, яъне дар ҳамин муддати як рӯз Ва баъди ин ҳам бисёри занҳо ҳамли худро партофтанд. Як залзалае буд, хонаҳо хароб нашуд, биноҳо вайрон нашуд, касе вафот накард, лекин бисёри мардум бемор шуданд ва занҳо ҳамли худро партофтанд. Аллоҳи таъоло залзалаи рӯзи қиёматро васф карда мегӯяд, ки تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Ҳар як соҳиби ҳамл ҳамли худро мепартояд, яъне на инки 50% ё 70%, ҳамаш. وترى الناس سكارى, ва мардумро монанди маст мебинӣ. وما هم بسكارى, мардум маст нест. ولكن عذاب الله شديد, лекин азоби Аллоҳ таоло сахт аст, гуфт. Хулоса, вақте ки мардум ҳисобу китоб мешаванд, балки ҳисобу китоб накарда ҳолӣ мардум дар тарс ҳастанд. Пайғамбарҳо во нафсӣ мегӯянд, вой бар нафси ман. Ҳоли ҳисобу китоб нашуда пайғамбарҳо метарсанд, чӣ ҷои дигарҳо? Пайғамбарҳо гуноҳ накарданд, маъсум буданд, метарсанд. Вақте ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки рӯзи қиёмат мардум аз ҷойҳои худ мехезанд, пойлуч, уруён, хатна нокарда, كما بدأناكم أول مرة, чӣ хеле ки аввалин маротиба Аллоҳ таоло аз модар таваллуд кунонид, ба дунё овард, ҳамон гуна мардум рӯзи қиёмат аз қабр мехезанд, хатна нокард, белибос, бепойафзол, хорӣ, зиллат. Ҳазрати Оиша гуфтанд, ки ё Расулаллоҳ, оё мардҳо ва занҳо ба ҳамдигар назар намекунанд? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки الأمر أشد من ذلك, вазъият аз ин дида вазнинтар аст, вазъият аз ин дида вазнинтар. Одаме ки дар қалбаш тарс даромадааст, ӯ одам ба зану ба моли дунё, ба ин чизҳо нигоҳ намекунад. Бинобар ин ба назди Ҳазрати Умар ибни Хаттоб радиаллоҳу анҳу як зане омад, гуфт, ки يا أمير المؤمنين، إن زوجي يصوم النهار ويقوم الليل. Эй амири муъмино, шавҳари ман рӯзҳо рӯза медорад, шабҳо намоз мехонад. Ҳар рӯз рӯза медорад, ҳар шаб баъди намози хуфтан то бомдод намоз мехонад. Гуфт, ки амири муъминҳо, шавҳарам шабҳо намоз мехонаду рӯзҳо рӯза медорад. Баъд гуфтанд, ки шавҳарат ки аст? Гуфт: фалонӣ. Гуфтанд, ки جزاك الله خيرا، عرفتينا فضله, Аллоҳ ҷазои нек диҳад, бузургии шавҳаратро ба мо маълум кардӣ, гуфтанду ҷавоб доданд. Баъди чанд моҳ зан бо омад, ки ин дафъ дар назди Ҳазрати Умар Каъб ибни Молик радиаллоҳу анҳу ва ардо ҳузур дошт, ки он зан гуфт, ки эй амири муъмино, шавҳари ман шабҳо намоз мехонаду рӯзҳо рӯза медорад. Баъд амири муъминҳо гуфтанд, ки шавҳарат ки аст? Гуфт, ки фалонӣ. Гуфтанд, ки جزاك الله خيرا، عرفتينا فضله, Аллоҳ барои ту ҷазои нек диҳад, бузургии шавҳаратро ба мо маълум кардӣ, гуфтанду ҷавоб доданд, ки Каъб ибни Молик ба Ҳазрати Умар гуфт, ки يا أمير المؤمنين، المرأة تشتكي زوجها. Эй амири муъминҳо, ин зан шавҳарашро шикоят дорад, на таъриф. Ба Ҳазрати Умар радиаллоҳу анҳу гуфтанд, ки модоме ки агар ту аз шикояти зан бохабар шуда бошӣ, فلا يقضين بينهما إلا أنت, байни онҳо дигар касе қозигӣ намекунад ғайри ту. Рав, гуфтан, акун назди зану шавҳар қозигӣ кун. Чи Ҳазрати Умар нафаҳмиданд ба фикри шумо? Ҳазрати Каъб ибни Молик фаҳмид, шумо фаҳмидеду Ҳазрати Умар нафаҳмиданд? Бале, фаҳмиданд, лекин як навъи тарбия, ки занҳо шикоят кардани шавҳарро омӯхта нашаванд, таълим нагиранд. Ҳар як зане ки ба назди қозӣ шикоят карда омадан гирад, қозӣ ҳаққи занро рӯёнида додан гирад, ҳама аз болои шавҳараш шикоят мекунад. Дар муомилаҳои зану шавҳарӣ. Яъне мушкилӣ як чизи маъмулӣ ҳаст, яъне дар ҳама ҷо ҳаст, чизи оддӣ ҳаст ва дар ин бора дар дигар суҳбатҳо суҳбат мекунем. Хулоса, Ҳазрати Умар Каъб ибни Моликро қозӣ карда фиристониданд. Вақте ки Ҳазрати Каъб ба назди он шавҳар ва зан рафтанд, аввалин касе ки дар назди қозӣ сухан мекунад шахси даъвогар аст. Бинобар ин рӯй ба зан оварданд, ки мақсад бигӯ, чӣ гуфтанӣ дорӣ? Зан гуфт ки ألهى خليلي عن فراشي مسجده، ليله نهاره ما يرقده، ولست في أمر النساء أحمده. ألهى мақсад беҳоҷат кард, машғул кард. ألهاكم التكاثر, машғул кард. خليلي, дӯсти маро, дӯсти оддӣ ҳам не, дӯсте ки барош молам, ҷонамро медиҳам. Халил дар инсон фақат як нафар мешавад, ду нафарро инсон халил гирифта наметавонад. Халил он дӯсте ки барои вай барои додани ҷонатонам розӣ ҳастед. ألهى خليلي عن فراشي مسجده. Халили маро, бубинед, шавҳарашро чӣ гуна хитоб мекунад зан, халили маро масҷидаш аз ҷойгоҳам беҳоҷат кард, масҷидаш аз ҷойгоҳи ман беҳоҷат кард. ألهى خليلي عن فراشي مسجده، ليله نهاره ما يرقده. Шабу рӯз дар тоату ибодати Аллоҳ таоло машғул аст. ولست في أمر النساء أحمده. Дар масъалаи занҳо ӯро ман мадҳ намекунам, ситоиш намегум, танқидам намекунам, ситоиш намегум. Фаҳмо мақсуд. Баъд аз он Каъб ибни Молик ба шавҳараш рӯй оварданд, шахсияте ки дар болош даъво шуд. Гуфт ки زهدني في فرشها ما قد نزل في سورة النحل وفي السبع الطول، إني امرؤ قد رابني الوجل. زهدني في فرشها, аз фироши ин зан маро чӣ беҳоҷат кард? Беҳоҷат кард он сураҳое ки нозил шуд, في سورة النحل, дар сураи Наҳл, он оёте ки дар сураи Наҳл, وفي السبع الطوال, ва дар ҳафт сураҳои дароз он оятҳое ки нозил шуд, маро аз ҷойгоҳи ин беҳоҷат кард. زهدني في فرشها ما قد نزل في سورة النحل وفي السبع الطوال، إني امرؤ قد رابني الوجل. Ман як шахсияте ҳастам, ки дар қалби ман тарсе аз Аллоҳ таоло даромадааст. Вақте ки дар қалби инсон тарс медарояд, инсон дигар ин корҳоро карда наметавонад. Бинобар ин дар мазҳаби имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд, ки зино, агар касе ки мукраҳ ба зино шавад, ба зино мукраҳ, яъне маҷбур карда шавад ва зино кунад, ҳукмаш, яъне ҳукми зинокор ҳисоб мешавад, мукраҳ ҳисоб намешавад, мегӯянд, барои он ки дар ҳолати мукраҳ будани мард لا ينتشر ذكره мегӯянд. Фаҳмо, закари ӯ паҳн намешавад, мегӯянд. Бинобар ин дар мазҳаби имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳ алайҳ, агар касе ба зино маҷбур карда шаваду зино кунад, яъне ӯ маъзур ҳисоб намешавад, балки ӯ зинокор ҳисоб мешавад. Дар ин ҳолатҳо, вақте ки ба қалби инсон тарс ки даромад, бояд инсон ба ин чизҳо аҳамият надиҳад. Бинобар ин ба суоли ҳазрати Оиша Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки амр рӯзи қиёмат азнин вазнинтар аст, ки мардҳо ба занҳою занҳо ба мардҳо назар кунанд. فقلت أليس قد قال الله عز وجل فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Ҳазрати Оиша ба Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам суол карданд: магар Аллоҳ таоло нагуфт дар Қуръони Карим, ки зуд аст, ки ҳисобу китоби сабук ҳисоб китоб карда мешавад, гуфт, баъзе одамҳоро? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ليس ذاك الحساب، إنما ذاك العرض. Ӯ яъне ҳисобу китоби ясир вай арз аст, гуфтанд, вай фақат пешниҳоди амалҳо ҳаст. من نوقش الحساب يوم القيامة عذب. Касе ки рӯзи қиёмат ниқош карда шавад, ҳисобу китоб карда шавад, вай азоб дода мешавад. Ҳисобу китоб ин аст, ки барои чӣ кардӣ, фалон молро дар фалон ҷо сарф кардӣ, барои чӣ? Агар Аллоҳ таъоло ҳисобу китоб кунад, азоб дода мешавад, гуфтам. Ин худаш як навъи азоб аст. Вақте ки дар пешгоҳи Аллоҳ таъоло рост истод ва Аллоҳ таъоло ӯро ба ҳар як гуфташ, ба ҳар як қавлаш, ба ҳар як амалаш агар ҳисобу китоб кунад, ин худаш азоб аст. وَلَمْ يَظْلِمْكَ فِي عَمَلٍ وَلَكِنْ عَسِيرٌ أَنْ تَقُومَ بِمَا حَمَلْتَ. Аллоҳ таъоло туро зулм намекунад. Ягон амале ки накардӣ, кардӣ гуфта Аллоҳ таъоло ҷазо намедиҳад туро. ولكن, лекин вазнин аст, عسير, вазнин аст, أن تقوم بما حملت, инки дар назди Аллоҳ таъоло ба он гуноҳ рост истоданд. Аллоҳ таъоло гуноҳе ки накардӣ бар гарданат бор намекунад, лекин ҳамон гуноҳот худаш вазниниш бас аст барои ту. Вазнин аст бо ҳамлу бо бардоштани он гуноҳҳо дар пешгоҳи Аллоҳ таъоло истодан худ як вазнинӣ ҳаст, гуфтам. ولم يظلمك في عمل ولكن عسير أن تقوم بما حملت ولو قد جئت يوم الحشر فردا وأبصرت المنازل فيه شتى. Рӯзи қиёмат вақте ки ба назди Аллоҳ таъоло танҳо меоӣ, ҳар як банда ба назди Аллоҳ таъоло танҳо меояд. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Аллоҳ таъоло мегӯяд, ки ҳар як банда ба назди Аллоҳ таъоло танҳо худаш меояд, яъне касе ба ӯ ёрӣ намедиҳад, касе аз ӯ дифоъ намекунад. Ҳар як кас ҳамчун банда, ҳамчун гунаҳкор, ҳамчун хор ба назди Аллоҳ таъоло танҳо меояд. ولو قد جئت يوم الحشر, агар рӯзи ҳашр, ҳашр ба маънои зиндашавӣ, дар баъзе нусхаҳо ولو قد جئت يوم الفصل омадааст. Яке аз номҳои рӯзи қиёмат фасл аст, рӯзе ки ҷудо карда мешавад байни ҳаққу ботил. Масалан, имрӯз дар дунё мардум ихтилоф мекунанд: Аллоҳ дар куҷо ҳаст, фалон кор оё ҳалол аст ё ҳаром аст. Рӯзи қиёмат фасл мешавад, Аллоҳ таъоло ҳақро мегӯяд ва инчунин одами гунаҳкорро ба дӯзах, одами тоаткорро ба ҷаннат, мардумро ҳаққу ботилро рӯзи қиёмат ҷудо мекунад, барои ҳамагон маълум мешавад ҳаққу ботил. Яке аз номҳои рӯзи қиёмат фасл аст. Рӯзи қиёмат номҳош зиёд аст. Ҳар чизе ки номи зиёд дорад, далолат ба бузургиш мекунад. Вақте ки рӯзи қиёмат омадӣ ба назди Аллоҳ таоло дар ҳолате ки танҳо ҳастӣ ва дидӣ, ки мардум дар манзилҳои гуногун ҷой гирифтанд. وأبصرت المنازل فيه شتى. Рӯзи қиёмат манзилҳои мардум гуногун аст, дараҷаҳои мардум гуногун аст. Ҳатто як инсон дар ҷаннат аст, як инсони дигар дар ҷаннат аст, байни онҳо мобайни замину мобайни ситора аст. Чӣ хел ситора дар дур аст, ҳамин хел мартабаи як дигар инсон дар баландӣ ҳаст. Яъне мартабаҳои мардум ба қадри амалҳояшон гуногун аст. Вақте ки рӯзи қиёмат ба назди Аллоҳ таоло танҳо омадӣ, дидӣ, ки онҳое ки амалҳои солеҳро зиёд карданд, дар ин дунё амал карданд, хайру саховат карданд, ба илм амал карданд, манзалаи онҳоро дар боло мебинӣ. لأعظمت الندامة فيه لهفا على ما في حياتك قد أضعت. Дар ин ҳолат пушаймонит бениҳоят бузург мешавад. لهفا яъне حزنا, аз ҷиҳати ғамгинӣ бисёр пушаймон мешӣ. على ما في حياتك قد أضعت. Барои чӣ пушаймон мешӣ? Бар он вақтҳое ки дар ҳаётат зоеъ кардӣ. Эй кош вақтҳои худро ғанимат медонистем, эй кош дар дунё фалон амалҳоро мекардам, гуфта дар он рӯз пушаймонӣ мекунӣ ва пушаймонӣ ҳам як навъи азоб аст. Баъд аз он мусанниф раҳматуллоҳ алайҳ гуфтанд, ки تفر من الهجير وتتقيه فهلا من جهنم قد فررت. Дар вақти ҳаҷир мегурезӣ, соя мековӣ. Ҳаҷир — офтоби сахт дар тобистон. Ҳаҷир нисфи рӯзро мегӯянд. Бинобар ин Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам намози пешинро вақти ҳаҷир мехонданд. Ҳаҷир аз калимаи هجر гирифта шудааст, ҳиҷратам аз ҳамин калима, هجر, тарк. Вақте ки мардум кӯчаро баромаданро тарк мекарданд, одати арабҳо ҳамин хел буд, ки дар он замонаҳо, ки хунуккунакҳо набуд, дар вақти ҳаҷир Кӯча баромаданро тарк мекарданд, бинобар ин ҳаҷир номида шуд. Вақте ки мардум кӯчабароиро тарк мекунанд. تفر من الهجير وتتقيه. Ту дар вақти ҳаҷир мегурезӣ ба хона, ба ҷои соя, وتتقيه, аз гармӣ метарсӣ. فهلا من جهنم قد فررت. Ба ҷои ин аз дӯзах мегурехтӣ? Кош ба ҷои инки аз офтоб ва гармии офтоб мегурезӣ, аз ҷаҳаннам мегурехтӣ, аз гуноҳе ки туро вориди ҷаҳаннам мекунад, аз он гуноҳ мегурехтӣ. ولست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لذبت. Ту لست تطيق, тоқати поёнтарин оташро бардошт надорӣ. Аз ҳама оташи поёни оташи дунё ҳаст. Ҳамин оташе ки дар дунё ҳаст, аз 70 ҷузъи оташи охират як ҷузъ аст. Яъне оташи охират 70 маротиба ҳарораташ аз нин вазнин аст. ولست تطيق أهونها عذابا. Сабуктарин навъи оташро бардошта наметавонӣ. Агар ҳамин ба оташи дунё дароед, бадтарин навъи азоб аст. Тамоми ҷасадро месӯзонад, пӯстҳо месӯзад, бадан об мекушояд, месӯзад. Билахира инсон ранги хокистар мешавад, кӯмур мешавад, баъд хокистар мешавад. ولست تطيق أهونها عذابا. Сабуктарин оташҳоро бо ин оташи, масалан, градусаш поёнтар аст, бо оташҳое ҳаст, ки оҳанро об мекунад. Аз вай поёнтараш тиллою нуқраю, масалан, алюмину мисро об мекунад. Ва аз ҳама оташи вазнин оне ки оҳанро об мекунад. Ин оташҳои дунё аз 71 ҷузъи оташи охират аст. Ана ҳамин оташа тоқаташро надорӣ. Ҳоло ин оташ унтар расад, гармии офтобро тоқат надорӣ. ولو كنت الحديد بها لذبت. Агар оҳан бошӣ, дар ҳамин оташи поёнтарин об мешӣ. Ҳоло мондааст, ки ту гӯшту пӯст ҳастӣ. Агар оҳан бошӣ, об мешӣ дар ин поёнтарин навъи оташи дунё. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل توضع في أخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه. رواه مسلم. Дар Саҳеҳи Муслим аз Абдуллоҳ ибни Аббос رضي الله عنه омадааст, ки Паёмбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки сабуктарини аҳли дӯзах аз рӯи азоб шахсе ҳаст, марде ҳаст, ки дар зери ду қадамаш ду лахча гузошта мешавад, яъне амакашон Абу Толиб. Аз гармии он ду лахча димоғаш меҷӯшад, гуфтанд. Он ду лахча дар зери қадамаш гузошта мешавад, лекин чунон гарм аст, ки димоғ меҷӯшад. Бинобар ин оташи ҷаҳаннам 70 маротиба, чӣ хеле ки дар Саҳеҳи Бухорӣ ва Муслим собит аст, вазнинтар аст. Паёмбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки ناركم جزء من سبعين جزءا من نار جهنم. Ин оташи шумо, оташе ки дар дунё доред, бо ин гарм мешаведу таом мепазед, ин оташ оташе ҳаст, ки ҷузъе аз 70 ҷузъи оташи ҷаҳаннам аст, гуфтанд. قيل يا رسول الله إن كانت لكافية؟ قال فضلت عليهن ب69 جزءا كلها مثل حرها. Бубинед, 69 маротиба оташи дӯзах аз нин вазнинтар аст, гуфтанд, аз оташи дунё. Як мақсади офариниши оташ барои он аст, ки мардум ба оташ ҳоҷат доранд: равшанӣ, гармӣ, пухтани таом. Ва дуюм мақсади офариниши оташ ин аст, ки Аллоҳ таоло гуфт, ки أفرأيتم النار التي تورون. Шумо як маротиба ба ин оташе ки дар мегиронед, назар намекунед? Я бо чашми ибрат ба ин оташ нигоҳ кунед. أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. Ин оташа ба шумо кӣ дод? Оташро ба шумо кӣ пайдо кард? Бо оташро Аллоҳ таоло аз дарахти тар пайдо кардагӣ аст, аз чизе ки ба худаш мухолиф. Оташ хушк аст ва гарм аст, дарахт тар аст ва нам аст, хунукӣ ҳаст. Барги дарахт, аз он оташ офарид Аллоҳ таоло. Ки оташро барои шумо офарид? Наҳну ҷаалнаҳа тазкиратан ва матаан лилмуқвин. Мо ин оташро барои шумо ҳамчун панд офаридем. Ин оташро бинед ва оташи охиратро ба хотир биёред. Бинобар ин баъзе уламои гузаштагон ё шахсиятҳои гузаштагон агар гуноҳ кардан хоҳанд, ангуштони худро ба болои оташи шам наздик мекарданд. Ангуштро фақат ба болои оташи шам. Баъд вақте ки дасташон ба сӯхтан наздик мешавад, дасти худро мегиранд. Баъд мегӯянд ки тоқат карда наметавонӣ, ба оташи дӯзах чӣ гуна сабр мекунӣ? Гуфта худро панд мегуфтанд. Баъд аз он мусанниф раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд ки вала тункир фаиннал амра ҷиддун ва лайса камā ҳасибта ва лā зананта. Рӯзи қиёмат ва аҳкоми қиёматро сабук нагир, дурӯғ нашумор, амр ҷиддӣ ҳаст, вазъият вазнин аст. Ва лайса камā ҳасибта ва лā зананта, на оне ки ту фикр кардӣ ва гумон кардӣ. Баъд аз он мусанниф раҳматуллоҳи алайҳ боз ба Абубакр хитоб карда гуфтанд ки Аба Бакрин кашафта ақалла айби ва аксаруҳу ва муъзамуҳу сатарта. Ин байти 86 аст. Аз байти якум то 60 Абубакрро насиҳат карданд. Баъд аз байти 61 то 85 аз номи Абубакр худро насиҳат карданд. Ана акнун ба Абубакр хитоб карда мегӯям ки Аба Бакрин кашафта ақалла айби ва аксаруҳу ва муъзамуҳу сатарта. Эй Абубакр, камтарин айбҳои маро кушодӣ ва аксари он ва бузургтарини онҳоро пинҳон кардӣ. Барои он ки ҳамаи айби маро ту бохабар нестӣ. Он айбҳое ки ба назари ту айб намуд ва дидӣ, онро айб ҳисоб карда баён кардӣ, лекин аксари айби маро пинҳон кардӣ. Яъне олимҳо раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд ки Абу Исҳоқ Илбирӣ як шахси олим, фақеҳ, зоҳид буд, парҳезгор буд ва инҷо фақат худро хоксор ва нафси худро маломат карда истодааст ва илло ӯ ин гуна шахси гунаҳкор ва сергуноҳ набуд. Лекин худро аз ҷониби Абубакр насиҳат кард ва боз гуфт ки Аба Бакрин кашафта ақалла айби. Абубакр, камтарин айбҳои маро ёфтӣ ва аксари айбҳои маро пӯшидӣ. Ва бубинед, ба эътироф ба гуноҳ карда истода. Яъне мо пок нестем, мо шахсони гунаҳгор ҳастем. Касе ба фарзанди Абдуллоҳ ибни Умар дар тавоф гуфтааст ки эй Солим ибни Абдуллоҳ ибни Умар, яке аз уламои тобеин буданд, ман дар ту як марди бадро мебинам, гумон мекунам ки ту одами хуб нестӣ, одами бад ҳастӣ. Гуфтанд ки шояд гумонат рост бошад. Гуфтам ту маро кӣ гуфта фикр кардӣ, дар ҳаққи ман гумони бад кардӣ, кай гуноҳи маро дидӣ? Ман дар тавоф ҳастам, ман бачаи Абдуллоҳ ибни Умар ҳастам, ту дар ҳаққи ман таъна задӣ, маро айб кардӣ, маро туҳмат кардӣ. Нагуфтам. Як марди бегона, Солим ибни Абдуллоҳ ибни Умар ибни Хаттоб радиаллоҳу анҳумо диду гуфт ки ман гумон мекунам ки ту одами бад ҳастӣ. Гуфтанд ки шояд гумонат рост бошад. Гуфтам ҳазрати Абу Исҳоқи Илбирӣ ҳам ба Абубакр мегӯянд ки ту камтарин айбҳои маро кушодию аксарашро пинҳон кардӣ ва накушодӣ. Фақул ма шиъта фия мин алмахози ва доифҳа фаиннака қад садақта. Дар ҳаққи ман фақул бигӯ, ма шиъта, ҳар чӣ ки хостӣ, фия дар ҳаққи ман, мин алмахози аз он амалҳое ки маро хоркунанда ҳаст, яъне гуноҳҳои маро чӣ қадар хоҳӣ гуфтан гир, доифҳа ва онро дучанду чандин маротиба изофа кун, фаиннака қад садақта, дар ҳақиқат ту рост гуфтӣ, ту рост гуфтӣ, ман як бандаи гунаҳгор ҳастам. Ва маҳма ибтани фалифарти илми, ҳар чӣ қадар ту маро агар айб карда бошӣ, ман медонам ки ту рост гуфтӣ. Бибатиниҳи кааннака қад мадаҳта ва маҳма ибтани фалифарти илми бибатиниҳи кааннака қад мадаҳта. Ҳар чӣ қадар ки ту маро айб кардӣ, ботини айбат ин аст ки ту маро таъриф кардӣ. Яъне зоҳиран ту маро айб кардӣ, лекин ботинан гӯё ки ту маро таъриф кардӣ, яъне ҳамаи айбҳои маро зикр накардӣ. Гуфта то инҷо, то байти 85 худро насиҳат кардан ва аз байти 85 то 88 дар инҷо ба суханҳои Абӯбакр ҷавоб гардониданд ва дар байтҳои зерин боз ба насиҳат идома медиҳанд, ки баъзе уламо раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд, ки дар инҷо фарзандашро насиҳат кард ё шогирдашро, ё инки ҳамасри худашро, ё инки ин фақат хаёлӣ ҳаст, яъне гӯё як касро насиҳат кардан ӯ ба ҷавобаш инро насиҳат кард, мақсад дигаронро фаҳмонидан ва расонидан, яъне амр ва наҳйи шариат ҳаст, мегӯянд. Дар ҳамин қадар кифоят мекунем. Валлоҳу аълам, ва саллаллоҳу ва саллама ало набийина Муҳаммад ва ало олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин.